ҷавоҳир Мирзоёрови 15 сола бо медали тилло ба ватан баргашт. ӯро пайвандонаш пешвоз гирифтанд. ҷавоҳир зодаи ноҳияи Ашт аст. дар синфи нӯҳум мехонад. вай аз мусобиқаи байналмилалии муҳорибаи тан ба тан, ки он дар шаҳри Уфаи Федератсияи Русия гузаронида шуд, баргашт. ин мусобиқа байни 5 давлат баргузор гардид. ҷавоҳир ҷои аввалро соҳиб гашт. ҳоло дар Россия иштирок намуда бо 4 ҳарифи худро мағлуб намудам. ҳарифи якуми ман аз давлати Россия, дуюм аз Ӯзбекистон ва сеюм аз Қозоқистон ва дар финал боз бо ҳарифи Ӯзбекистонро мағлуб намудам. И победил Мирзоёров Джавохир, Таджикистан. ин бори шашум аст ки ҷавоҳир Мирзоёров дар мусобиқаи байналмилалӣ ғолибиятро ба даст меорад. вай аз хурдӣ ба ин намуди варзиш шавқ дошт. ӯро падараш Фарҳод Мирзоёров аз синни 5-солагӣ ба толори варзишии чемпион, ки он дар деҳаи Хуҷандбердиеви ноҳияи Ашт ҷойгир аст, ба дасти устодони варзиш месупорад, то машқу тамрин намуда дар соҳаи варзиш муваффақ гардад. ҳоло ҷавоҳир 15 сола аст. то инҷониб дар чанд мусобиқаҳое ки дар арсаи байналмилалӣ баргузор мегардад иштирок намуда, Тоҷикистонро муаррифӣ намудааст. аввалин иштирок кардагӣ мусобиқа дар шаҳри Волгоград баргузор гардид ва дар он ҷо ҷои дуюмро ишғол намудам аз намуди карате. дар ҳамин вақт дар синни 7 сола будам. қаҳрамони гузориши мо Ҷавоҳир мегӯяд бо дигар намудҳои варзиш аз ҷумла карате машғул шуда дар мусобиқаҳои дохилию байналмилалӣ ғолиб шудааст. ӯ пас аз дарс ба толори варзишии деҳааш омада машқ мекунад. ин машғулиятҳояш ба таҳсили Ҷавоҳир халал ворид намекунад, мегӯяд устоди варзиш Баҳодур Ниёзов. корҳои беҳуда намекунад, вақташам намешад. фақат амин то абида мехонад, баъде бехт бо амин ваҳайба машқ мекунад. барои худаш нағз мешавад, барои оилаш, барои ватанаш. 10 сол шудааст боз ин машқ кардааст. худо хад бо октябр ба Ӯзбекистон ва Бухоро ба чемпионати ҷаҳон мешудааст. худо хад бо тайёргарӣ ҷаҳон ма тайёр мебинем. пайваста тамрин намудан бо варзиши намуди муҳорибаи тан ба тан Ҷавоҳир Мирзоёровро обутоб дода пурзӯр намуд. онро аз ғолибиятҳои пайваста дар мусобиқаҳо мушоҳида кардан мумкин аст. ӯ дар мусобиқае ки дар шаҳри Уфа баргузор гардид 4 ҳарифашро мағлуб намуд. хароб буд, беқувват буд. баъди уже машқ кардан 5-6 маҳ уже ин бақувват шуда чанд бор чемпиони республика Тоҷикистон шуд. инҷо як 15 бор чемпион Тоҷикистон шудагӣ буд. бо Ӯзбекистон рафтем, унҷа 4 бор чемпион шуда омад. ҳамин аз намуди карате ҳам дар Москва, дар Волгоград чемпион шуд. як бор дуюм ҷоя гирифт. варзишгари наврас Ҷавоҳир Мирзоёров нақшаҳои зиёд дорад. мехоҳад орзуи худ ва падарашро амалӣ намояд ва муаррифгару парчамбардори Тоҷикистон бошад. аз пеш ба ин намуди варзиш шавқи бисёр доштам. ин варзишро идома дода бадтар дар чемпионати ҷаҳон ҷои аввалро сазовор шудам. ҷавоҳири 15 сола бо умед аст. бовар дорад ки бо кӯмаки пайвандонашу роҳнамоиҳои устодонаш чемпиони ҷаҳон шуда дар соҳаи варзиш муваффақ шавад. ӯ барои расидан ба ҳадафаш пайваста кӯшиш мекунад ва қадамҳои устувор мегузорад. гузориши Манзура Бахтиёрзода, Насим Раҳимов барои барномаи иттилоотии Хабар.